18 май сафари давлатӣ асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Сиани ҷумҳурии мардумии Чин идома ёфт. Меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбари кишвари мизбон раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Баррасии масоили ҳамкории ду давлат дар мулоқоти хоси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин оғоз гардида дар музокироти сатҳи олӣ бо иштироки ҳайати расмии Тоҷикистону Чин идома ёфт. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси ҷумҳурии мардумии Чин барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари давлатӣ ва иштирок дар нишасти якуми сарони давлатҳо дар ҳамоиши сатҳи баланди Осиёи марказӣ Чин изҳори сипос намуданд. Дар анҷоми музокироти сатҳи баланди байнидавлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин даъват ба амал оварданд ки дар вақти барояшон мусоид ба Тоҷикистон ташриф оваранд. даъват бо хушнудӣ қабул гардид. Ба таърихи сафар бо роҳҳои дипломатӣ мувофиқа хоҳад шуд.